дар назди шӯъбаҳои бонкӣ дар саросари Ҳиндустон навбатҳои тӯлонӣ пайдо шудааст. Сокинон талош доранд ҳарчи тезтар пулҳои кӯҳнаи аз истифода баромадаро бо нав иваз кунанд. Рӯзи панҷшанбе аз субҳи барвақт ҳиндуҳо тӯда ба сӯи бонк меомаданд. дар навбатбудаҳо кӯшиш мекарданд ҳарчи зудтар аз пулҳои кӯҳнаи 500 ва 1000 рупияшон халос шаванд, то ба ҷои онҳо пулҳои нави арзишаш 2000 рупияро бигиранд. бештари шаҳрвандон барои хароҷоти рӯзмарраашон ба пул ниёз доранд. вазорати молия мегӯяд барои қабули мизоҷони барзиёд ва бесобиқа омода аст. мо 25 нуқтаи ивази маблағҳои кӯҳна ба навро боз кардаем. ба мардум гуфтанӣ ҳастем ки ба эҳсосот дода нашаванд ва бетартибӣ накунанд. то 30 декабр имкон доранд ки ҳаррӯза пулҳояшонро иваз кунанд ва бонкҳо низ то дергоҳ кор мекунанд. таҳлукаи мардум баъди он сар зад ки сарвазир Нарендра Модӣ эълон дошт ки пулҳои 500 ва 1000 рупиягиро аз гардиш боз медоранд. гумон меравад ки ин қарор барои ошкор кардани пулҳое ки аз нозирони андоз пинҳон доштаанд қабул шудааст. Маноҷ Катария аз деҳлӣ ин сиёсати ҳукуматро дастгирӣ мекунад. албатта эвази маблағ барои мардум бисёр ташвишовар аст, вале агар ин барои кишвар манфиат орад, ин ислоҳотро гузаронидан зарур аст. барои риояи тартибот нирӯҳои пулис ҷалб гардиданд ва дар бархи аз ҷойҳо бетартибиҳо низ ҷой доштанд. Рампал Сингха аз шаҳри Патна дар шарқи Ҳиндустон маҷбур шуд ки дергоҳ дар назди дари пӯшидаи бонк интизор нишинад. соат 10 субҳ аст, вале чаро ҳанӯз дари бонк кушода нест? барои чӣ ҳукумат чунин эълонҳо мекунад? ин барои одамони оддӣ мушкилиҳои зиёдро пеш меорад. моди қарори дурустро қабул кард, вале чаро бонкҳо супоришро иҷро намекунанд? Кишори Лал аз шаҳри Нагпур аз аввалинҳое буд ки пули навро ба дасташ гирифт. ин коғазҳо бисёр зебоянд. одамон набояд онро ифлос кунанд ва ё ба болояш хат кашанд. ҳукумати Модӣ 2 соли пеш бо омадани сари қудрат ваъда дода буд ки миллиардҳо маблағро аз иқтисоди дар соя монда берун мекашад. ба ҳисоби таҳлилгарони иқтисодӣ 20% маҷмӯи маҳсулоти дохилаи Ҳиндустон ба иқтисоди сиёҳ меравад. мақомот мегӯянд ки бештари ришваситониҳо тариқи пулҳои 500 ва 1000 рупиягӣ сурат мегиранд, вале чаро дар ин кор пулҳои 2000 рупиягиро истифода намекунанд, мақомот муайян накардааст.